Ассалому алейкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Звенигород 50 километр аймака доранд, яъне ки синик под Москва. Ай метрои Люблино ба ҳамин ҷара 1 соати чанд минут агар хато накунем, ҳамин қадар аст. 1 соати 3 минут ҳамин қадар омадем. Бародаро азиз, хонаи нозанин 6 сотиқ замин. Фақат шахсе ки меояд илтимос ҳозир ман полни ай дарвозаш мемонам чихел ба ҳамин ҷара меояд, чихел медорем, ҳамаша дехона сиёмка карагем. Тамошо кунед. 1,350,000 мега документош соз. Газ надорад, ба қишлоқ газ омадагӣ. ҳамсоёвот ҳо ҳастанд. Свет дора, ҳуҷҷат дора, 6 сотиқ замин. ҳар ки мегирӣ соҳибӣ мекунӣ иҷара. Ҳад Москва, шаҳри Звенигород ё тарафи Истра кад медудунӣ, и дар Звенигород. Ба ҳамон хотир дӯстон занг бизанӣ, ҳоз то охира тамошо кунем мемонам. Барори кор кушоишкор, агар ки бо чақчақхара хатсои бишхуруб кунӣ, албатта арзон мекунӣ. Аки баъд ба мошин алиш мекунӣ, ба хона дар Тоҷикистон алиш мекунӣ, чикор намекунӣ, худтон медонӣ ҳамид. Фақат як хоҳиш то охира тамошо кунӣ, лайкора бигзореву вақт натим бародара нагирӣ, кадмет ки шароити харидан надорӣ ё ки намехари барои мазоқкунӣ хеле накунем. Мо мусалмон тоҷикем, ҳамдигара хифа накунем. Худо нигаҳдор то охир. Хуб дӯстони азиз, ин дарвозаша мехел. яъне ки ҷа закрити зонаи мошини қати пулта меҷиқи кушода мешавам. Та охира тамошо кунем видеоро ки мо чихел мерем, чихел медроем ва чихел нишон медиҳем. ин кӯчатун сар мешава бародаро, кадмер ки хонахари. илтимос бекор ва кор занг назанем, мардум кор доранд, зиндагӣ доранд. агар пасзанӣ нашава хеле даҳум ки 100,000 рубл надорӣ, ба ҳам чӣ мегӯям патента биспори бахта як ролтон бихарӣ, занг мезанӣ, ягар гапҳое мезанӣ ки насрини мардана мегирезонӣ. ҳай то охира тамошо кунед дӯстон. чанд қайд дигаре мерем. не кӯчато хунҳои ҷо мардум зиндагӣ мекунанд. дӯстони азиз, деҳқони нишон дадем ки хонаге ки ягон чӣ монтажа. ин кӯча. газ свет дорам? Свет дорам, газ надорам. Ман чӣ конем, мардуми ҳамсояту дорам? Ето қишлоқ омадаем. Газ овардагӣ торем нагзаронде. хоҳӣ мегзаронаш акол ба пӯйна навардан. ин хонаҳорам нав кардагиам. Зиндагӣ мекунам. какой из них? ҳамин? тамом. ин бародаро накуштам видеоро. бисмиллаҳи мошин мефуром. деҳқони как всегда. бародаро кадмет ки хона харӣ. ина мехонаи тай? ина ака дар ҷои бесоҳиб инам хеле мешавад. кадмет хона харӣ метуне иншоалло ба дили пар биёина. хоб бача иҷа чапапапа шуде. бародаро хонаҳои нозанин. чанд сотиқ ака? 6 сотиқ замин. бародаро чанд сумш мегӯй? 1,350,000 бо чақшақ меша. яъне дурисарш ки ҳамин сихани хуб ҳама вақт бо нарх наво меша. ина хонаҳо зиндагӣ карда меша. кадмет ки хонахари дӯстон ин рақамҳоро экран зам бизанӣ. ба кадом дараш будуром ака? дасти чап рост? дасти росту? ина бародаро хонаҳои нозанин. ҳамяб кашам созайку қавоимаш карде. ина бачаҳо хонаҳои нозанин барои одамои зиндагӣ мекардагӣ. ин иҷаш чия? чи ин хонае? ин иҷа чия? ина бародаро як хонаш иҷа бо балкон дора. хулоса аз ин ки ин хонаи дигариш. ина бародаро қолину полину хонаҳои тенҷ барои одамои зиндагӣ мекардагӣ. ина кухниву пухни халадени ҳамаи чиз ҳаст. бародарони гап ҳар нафаре хонахар аст дар шаҳри Звенигород ки 50 километр аз мкада. хуб дар ҳамин ҷа меояд иншоалло хонаҳои хуб арзон 1,350,000 мега бо чақшақ мекунед. хоначаи нағз шароитош хуб метуне иншоалло ба дили пар. ина оинава хулоса ки ҳама чиза дора. просто одаме ки зиндагӣ кунад. кухни не печка дора хеле бо. ин ҳам хел
تمام همین گفته ای پیش همین سوره روزگاه پارک دادیم ای پیش ما سیون کردم این دوستان عزیز بو وانا پانچ جامدایی توی خرگی خدمت بو بعدی خود میخوای بعدی خود سازش کن با چی بگم خاک زمین به حساب میده دراویدن در کو توزه کردن در کو اینا خونه های تنج اینا خونه چه نقص همسایه خوب چی بگم اینا با خیلی مرمیجونه کلوبنیک داره خدا نگهدار بارور کن اینجا آقلای سرای پرای چی میگن همه چیز داره این سگرچه های دهقانی دیگه نمیشه این برادر اومدیم خدم این پیش زیان کش کنم ویدیو خاک دروزی نیست زمین با کروگ مخم این تری زبار داره هر کسی گیرش باید چی کارش میکنه چی میکنه بو زبار میکنه پد مسکو خونه میخواسته اینه خونه تنج برای کار بشکر کسی میخره خداوند نصیبش کنه زندگی کنه این خیلی مرمی بو مرمی جون داره این مرمی جون رو دیدی سرخاکش دیگه اینم خیلی دوستان عزیز خانه نازنین برای کار کشویش کار این اینجا تکبت آغل راست میکنی سرای راست میکنی خلاص هم میتونی کدمه سوم داری داشت کنی سر با خونه بسازی خدا نگهدار حجت سازه اکا ها برا حجت سازه تمام اینه کوچه‌تون دوستان که همسایه راست کردیم این همه مردم زندگی شما رو بیا بخری راست کنی سلام علیکم